Ту дар дафтари хотираҳо навиштам номи ту бо хуни дилам, ба ёд дорам рӯи зебои туро, гӯё ки оташро оғӯш бигирам, пора пора бикунам дафтари ишқ, дигар ишқу ошиқӣ дар кор нест. Агар ки ман набудам ошиқи ту, дар дунё ягон каси дилдор нест. Ту бигӯ ба кӣ гӯям дарди дилам, алами дилро ба кӣ тоза кунам, бишавам ман сокини майхонаҳо, ҷоми май нӯшаму сад нола кунам. Мезанам дод, касе намешнавад, аз ғами ишқи ту ман мемирам. Ту бидон баъди марг дар рӯзи ҷазо, қасоси худ зи ту ман мегирам. Имрӯз бо дигарӣ гузошти маро бо чашми тарам, ба ҷафо яд маро сад бор бисӯзӣ, намесӯзам чунки ман хокистарам. Ин сӯзишҳо рӯзе ором бигирам, бовар кун туро фаромӯш мекунам. Дар ғами ман ту сад бор бисӯзӣ, оташи қалби ту хомӯш мекунам. Ту бигӯ ба кӣ гӯям дарди дилам, алами дилро ба кӣ тоза кунам, бишавам ман сокини майхонаҳо, ҷоми май нӯшаму сад нола кунам. Мезанам дод, касе намешнавад, аз ғами ишқи ту ман мемирам. Ту бидон баъди марг дар рӯзи ҷазо, қасоси худ зи ту ман мегирам. Ев, Рест Про, Маем Фидо. Ишқе ки дар назари ма фақат се рӯз маъно кард, тамом. Се рӯз. Барои чӣ се рӯз? Минус вот байт. Савол туда барои чӣ? Дар дилам ҷо шидак духтара ишқиш се рӯз буд, хиёнат намекард да ақм, духтара ки соз буд, занг мезад ба оваз, ждат ки омадесам, ай донишгоҳ биромад, ма пешхода гузаштесам, алло ки ҷо дай расидам, бардор телефон та расид, духтарак пешам ба хайрат накиш номероша, гап зада рафтем пиёда то пеши шасту чора, гапо байни худ мондамон, мониш пишти бисту чорда гапомон ров нишид, ҳама айрумалё шид, биё пага биним та духтара ганда мақул шид, ҳар рӯз қадиш прогулка биро, ҳар рӯз зангш биза, дилбардориш ки дар рӯш гапота чотка хушрӯ биза, гапомо боли дига шид, ишқи се рӯза сар шид, аввалиш ханда қатӣ гузашт, ҷанги разбор сар шид, ана рафтай бари тираки худат тоқа мондӣ, дили ӯра шикасти, дили шай ошиқӣ мондӣ, нара оли бети хатогиёма мада фаҳмон, дар нате суратома мегуфтӣ нате фармон, фаҳмон гапоера ки ай баром рафти қар кардӣ, ҷанг кардӣ, каприз кардӣ, ҳаётат ту ҷанбас кардӣ, бас кардӣ, ошиқира аниқ дар дод, суратома зора накард, дигар намея пешет, монду пайи пома, қасам хӯрдан бало гуфтан, назан бисёр зангу, хушбахтӣ мехостум ай ту ина, дил макандум. Рафта ки Фидо чо мекунӣ бирай пай худат ҳар рӯз ораш мекардӣ наметарсим ай марги худам смсо шафромӯш накиташ надидани ту буд хушбахтӣ шаққати ту мехост гапаш да ёди ту буд чанд бор бахшиди чанд бор хурсанд шиди да пешаш гуфт пушаймон меше ули да дил мемона наши дилбардорӣ кардата уже ашкои чашм рехтеста ишқи пеши нашайсан бо да дили ма даромадеста рав ай пешум намехом бинама ранг рута бара фромӯш ки тамом ишқи мо шида дита ишқи ма бите тамом шид ишқи се рӯза сар шид дар дили мо дид не ки як фикрум фуромӯш шид ҳамин қабр дошиқи каният вар қасамот нито нара рата хато ай гуфтум қадамот смс нависти назапис ё зангим чорни монди хато кардам дӯсту медошти фидоира худат хости телефонет присватош удалит ки номераша вақти худча меёва баъд мефаҳмона аёча фидо наковуш дига рафатай сафеда чекас ту дора ки хушбахт меша дига пацана қичока сар додум парвоз ки бира паррандаи осмонӣ қанат додо шикаста сар додум ба усонӣ хайпанот ба худо ма рафтум шукрон наима сабаби чӣ дабуд ки дур шиди ай бағалима. Намедонам ман чӣ гуноҳ кардаам, ки худованд ин қадар ишқи нафратоварро бароям офарид. Чаро бо ин муҳаббати орӣ аз лаззат азобам медиҳад? Баром хеле боиси таассуф аст, ки натавонистам муваффақиятҳоро ба даст биёрам ба ҷуз бадбахтиҳо. Медонам бароят ҳеҷ кас нестам, аммо хоҳиш мекунам фаромӯш насоз, ки ту бароям ҳама касӣ. Охир хаёлҳои ширинат маро водор месозад умед ба фардои зиндагии дурӯғ бубандам. Намедонам чаро дӯстат медорам. Аҷиб аст охир. Бубин, боре ҳам ёд надорам маро бо лаҳни ширин садо карда бошӣ. Боре ҳам сухани ширинам нагуфтаӣ. Набуд лаҳзае, ки навозишам кардӣ. Пас чаро дӯстат медорам? Гоҳо мешавад лаҳзае, ки тасмим мегирам дӯстат намедорам. Хаёлҳои зиёд гирди назарам чарх мезанад. Наход нафаре, ки ҳадди ақал боре ҳам ёдаш намеоям, барояш ҳеҷ аҳамияте надорад ман киям, боз дӯсташ медорам. На, ӯ дигар баром ҳеҷ кас нест. Ман ӯро намешиносам. Вале афсӯс, боз ҳам афсӯс, ки қалбамро фиреб дода наметавонам. Намехоҳам бештар аз ин азият бикашам. Ба худо намехоҳам. Ман хеле зиёд метарсам, ки дар нимароҳи зиндагонӣ бо ин урфу одатам сахт ҳайрон мешавам ва баъд аз чандин рӯзу соате бо ҳам нишастанҳо дар эху дур мемонам аз шоҳроҳи ту. Боз туро аз дурҳои дур ёд меорам. Боз ба ёди ҳусни нотакрорат такрор ба такрор хоҳам сӯхт. Тасаллои дилам ана ҳамон роҳу расми ту бо беқарорӣ роҳ поидан аст. То боқӣ будани нафасам хостгори фаромӯш карданат нестам, гарчанде дурӣ аз назарам. Суханҳое аз забони ширадорат шунидаам ҳар лаҳза гӯшу қалбамро навозиш мекунад. Агар умри дубора аз файзи дидорат худованд бубахшадам, хеле ниёз доштам чашмонамро муқобили чашмонат нигаҳ дорам, то лаҳзаи ҷисму рӯҳам ором гардад. Ман то охирин нафасам домангири тақдирам. Чаро маро ба ҷои он нафаре, ки дӯсташ медорӣ, наофарид? Чаро охир? Чаро? Аз фарҷом метарсам, ба худо метарсам. Нохуни тақдирро набояд гузошт, ки тори сози моро канда кунад. Медонам, ки хеле сахт аст дар нимараҳ роҳи ноҳамворро тай кардан, аммо чӣ аҳамият дорад, ки фасли назарамон рӯи баҳорро намебинад? Охир чаро мегузорем, ки ба рӯи раҳи мо хору хас рӯяд? Чаро болу парамонро аз қафас берун намесозем? Чаро доираи умри дурӯғро бо вуҷуди дурӯғ буданаш танг нигаҳ медорем? Чаро дар шасти ҳиллаву найранг моро доштанд? Биё. Биё, гоҳе ҳам бошад, зери мавҷи пуртуғёни зиндагӣ қадам занем. Мешавад лаҳзаи муҳри хомӯширо дар забонам мезанам. Боиси тааҷҷуб аст, ки қудрати муҳаббат ин қадр бузург аст, метавонад дари тамоми қуфлу гиреҳҳоро кушояд. Бароям хеле арзандаӣ. Дурахшон.тж тақдим мекунад. Аз ишқу ошиқӣ вафое надидам, зи боғи ошиқӣ гуле ҳам начидам. Биё, бо ман бимон, азизам, азизам, намон аз ғами ту ман ҳар рӯз бисӯзам. Биё, то намурдам, бубинама дубора. Охирин ҷудоӣ то кай идома дора? Набошӣ канорам, бе ту нафас нагирам. Биё, ки ман туро дар оғӯшам бигирам. Ман мехоҳам, ки бо ту дар оғӯшат бимирам. Манам ошиқи ту, маро дур бинолам. Надидӣ, ки бе ту ман хаста ҳолам? Бигӯ, ки набурдам ман ишқи ту аз ёд. Биё, ишқи покамро маде ту барбод. Биё, ишқи покамро маде ту барбод. Агар барнагардӣ, азизам, азизам, бигӯ, ман бар ту чӣ кардаам, азизам? Агар барнагардӣ, ба худо мемирам. Мани ошиқ аз ин ҷудоӣ дилгирам. Биё, то намурдам, бубинама дубора. Охирин ҷудоӣ то кай идома дора? Набошӣ канорам, бе ту нафас нагирам. Биё, ки ман туро дар оғӯшам бигирам. Ман мехоҳам, ки бо ту дар оғӯшат бимирам. Вой, аз ин ҷудоӣ ба ишқи ту асирам. Бигӯ, ту куҷоӣ? Набошӣ ту, бимирам. Ту бигӯ, ки аз ман чӣ мехоҳӣ, азизам? Мунтазир ба ёдат нишастам ҳанӯзам. Мунтазир ба ёдат нишастам ҳанӯзам. Манам ошиқи ту, маро дур бинолам. Надидӣ, ки бе ту ман хаста ҳолам? Бигӯ, ки набурдам ман ишқи ту аз ёд. Биё, ишқи покамро маде ту барбод. Биё, ишқи покам. Суруд ва клипҳои нав дар сомонаи